SP Production. Я гузякас нависта гошиқи репомши даю садом типа ширинай ошиқи гапомши даю меган натури ростаки у тера танҳо мондай чанд репеки ту дори ҳамаша да ҳаму хондай макам тарханда кардам гуфтум ҳо натури ростай мега хушрум механди қатим шинос шидан хостай гуфтум мақсади чияй гуфт бугу да дилат кияй гуфтум да дилам ҳичка дилам фармад зардагияй урози дил мекард ман мегуфт ман вафодор мешам суроб ман да бовар ки ман ранги сархир намешам охир ҳайрон шидам ман ту наметоним ма киюм ман тера аҳ надидам ӯ мегуфт ман дидагиюм ӯ ханда мекард ина нигоҳи чашмош ба зебай дил мегуфт бовар наки и корои ӯ фиребай майда майда рафторош ҳусни ба зеби шайдонош меҳри мара ӯ бурдак мондум аз ҷон ман да ҷонош дилам ба худ пайвасти дароги дил бишкасти дилам ба худ пайвасти дароги дил бишкасти акнун мирам бевафо арман карди ту ҷафо акнун мирам бевафо арман карди ту ҷафо да ҷуран дил ма гуфтум гуфт корот безеби бадай ӯра ай пеш надидай фақат ба телта гап задай ма гуфтум чун мекана ба фикрам духтари зурай ба қарибӣ меоян ҳолли вай дар раҳи дурай ҳаррӯз ҳарчи гап мегуфт дили ма ай хидиш пир мекард инак да ҷанг мекардам хидша ай телам дур мекард як рӯз ба чашми хидам навис таношам ма дидам қати як нарди дига ҷошта ӯ далитиш кардам дига фоида надорад бори дигонатнак як бор дар ҷоға дидам дига намерам ма усуд ма тида дишан додам қасам хурди охирон бор гили бехорид гуфтум даст маканди гили хордор чӯ бада тақдири ман фақат беводо меоя ман ӯра сафед мегум да охир сиё меоя ай рӯи кадом гуноҳам боша азобои ман алвидо гулҳавасам алвидо ҳарфи феима ту дига фаҳмдум наки дасти ту зар мекардела ту ба ҳусни ба зебат шайтонӣ мекарди хела қати чанд марди дига ҳам хели ту гап мезади аввал васваса карда дар охир кидат мекарди агар як зарраи ишқи ту да ман рост мебудак суроб тираи дури бо дига мард намедидак чӣ хости ҳамун меша бад сӯи бадӣ мекаша барои кайфи дунё зан шӯи хидша мекиша дилам ба худ пайвасти дароги дил бишкасти дилам ба худ пайвасти дароги дил бишкасти акнун мирам бевафо арман карди ту ҷафо акнун мирам бевафо арман карди ту ҷафо Kardi